раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ҷамоати деҳоти Моғиён боздид намуда бо рафти омодагиҳо ба 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, вазъи омодагӣ ба мавсими зимистон, фаъолияти муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ ва фарҳангӣ шинос шуд. бо мақсади шинос гардидан аз фаъолияти корхонаву муассисаҳо ва истифода додани иншоотҳои гуногун ва аёдати маъюбону пиронсолон, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ сафари корӣ анҷом дод. беназоратии хатҳои оби нӯшокӣ дар шаҳри Панҷакент. дар доираи дастурҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва супоришҳои муовини аввали раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода тибқи нақша аз ҷамоати деҳоти Моғиён боздид намуда бо рафти омодагиҳо ба 35-мин солгарди истиқлоли давлатӣ, вазъи омодагӣ ба мавсими зимистон, фаъолияти муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ ва фарҳангӣ шинос шуда, пули нав ва синфхонаҳои иловагиро мавриди истифода қарор дод ва бо сокинон мулоқот кард. ҳамчунин чанд нафари имкониятшон маҳдудро аёдат намуд. минтақаи Моғиён аз манбаъҳои зиёди зеризаминӣ ғанӣ аст ва корхонаи Дион ангишт Тоҷикистон дар заминаи захираҳои фаровони ангиштӣ инҷо таъсис шудааст. то ин муддати соли равон инҷо ба маблағи беш аз 1,3 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуданд, ки нисбат ба соли гузашта хеле зиёд мебошад. ҳангоми боздид раиси шаҳри Панҷакент бо фаъолияти он шинос шуда ба масъулини коргоҳ ҷиҳати афзун намудани истеҳсоли маҳсулот, зиёд кардани шумораи коргарон, ҷалби бештари сармоя барои рушди истеҳсолот, таъмири роҳи он, ки барои дар фасли сармо низ имконияти истеҳсол намудани ангишт ва кашидани онро муҳайё менамояд, арзон намудани арзиши истеҳсол ва фурӯши он дастур дод. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар деҳаи пули гирдоб бо рафти насби зеристгоҳи нави барқӣ, ки таъминоти барқро барои ҷамоати деҳот танзим намуда сербории зеристгоҳҳоро кам мекунад, шинос шуд. гуфта шуд, ки корҳои асосии насби таҷҳизот дар зеристгоҳ ба анҷом расида, он рӯзҳои наздик мавриди истифода қарор дода мешавад. ҳангоми шиносоӣ бо сарвари бахши шабакаҳои барқи шаҳр ҷиҳати тезонидани ба истифода додани зеристгоҳи мазкур, дарёфти имкониятҳои беҳтар намудани таъминоти сокинон бо барқ, назорат ба истифодаи сарфакоронаи он супоришҳо дода шуд. ҳамчунин зимни сафари корӣ аз тарафи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода пули нави мошингузар, ки рафту омади сокинон ва нақлиётро байни деҳаҳо осон менамояд, мавриди истифода қарор дода шуд. пули нав, ки дӯстӣ унвон карданд, бо саҳмгузории соҳибкорон ва аҳли деҳаи пушти Қурғон бо сифати хуб ва риояи меъёрҳои сохтмони чунин иншоот дар шароити кӯҳистон сохта шудааст. раиси шаҳри Панҷакент ин иқдоми сокинони деҳаро шоиста ва дастовези арзанда ба 35-мин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон номида ба онҳо изҳори сипос намуд. таваҷҷӯҳ ба рушди соҳаҳои маорифу фарҳанг аз авлавиятҳои сиёсати иҷтимоии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб шуда, дар самтҳо пайваста корҳои шоиста ба ҷо оварда мешавад. зиёд аз ин, мардум ин сиёсати маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо кори амалӣ ҷонибдорӣ менамоянд. ҳангоми боздиди кори аз ҷамоати деҳоти Моғиён, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 89 деҳаи Оби Борик бо иштироки омӯзгорону хонандагон ва аҳли деҳа синфхонаҳои иловагиро, ки бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, дастгирии соҳибкорон ва аҳли деҳа бунёд шудааст, мавриди истифода қарор дод. дар ҷамъомадае, ки дар саҳни муассиса баргузор гардид, раиси шаҳр ин иқдоми сокинони деҳаро кори шоиста унвон намуда, аз омӯзгорон даъват намуд, ки ба таълиму тарбияи насли навраз эътибори ҷиддӣ диҳанд ва хонандагон донишу биниши замонавиро аз бар намуда, фардо ба нафъи халқу ватан шоиста хизмат намоянд.
раиси шаҳр аз синфхонаҳои нав боздид намуда бо шароити онҳо рафти дарс шинос шуда бо хонандагон суҳбат намуд. ҳангоми боздид аз ҷамоати деҳот раиси шаҳр ҳамчунин бо рафти бунёди синфхонаҳои иловагӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 94 дар деҳаи Пушти Қурғон ва таълиму тарбия шароити таълим дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 61 сохтмони майдончаи варзишӣ дар ин таълимгоҳ шинос шуд. ҳангоми суҳбат бо масъулини шӯъбаи маориф муассисаҳои таълимӣ ҷамоати деҳот ҷиҳати тезоидани сохтмони синфхонаҳои иловагӣ, майдончаи варзишӣ, гарм нигоҳ доштани синфхонаҳо дар фасли зимистон ва тибқи барномаҳои давлатӣ ба роҳ мондани таълиму тарбия дастур дода шуд. қайд гардид ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ба ҳалли ин масъалаҳо мусоидат менамояд. ҳамзамон раиси шаҳр ҳангоми боздид ба фаъолияти муассисаҳои фарҳангӣ аз ҷумла китобхона ва хонаи фарҳанги ҷамоати деҳот таваҷҷӯҳ зоҳир намуда аз онҳо ки дар бинои кооперативи тиҷоратии Моғиён ҷойгиранд дида намуд. қайд гардид ки фаъолият ва шароити ин муассисаҳои фарҳангӣ ҷавобгӯи талаботи рӯз нест. ба масъулини сохторҳои марбута дастур дода шуд ки ҷиҳати истифодаи минбаъдаи бино омода намудани тарҳи бунёди маркази фарҳангию фароғатӣ дар майдони назди ин бино ва идораи ҷамоати деҳот пешниҳод тайёр намоянд. ғамхорӣ ба шахсони имконияташон маҳдуд маъюбон дар меҳвари сиёсати ҳукумати мамлакат дар мадди назар аст ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ба онҳо дар ҳар маврид дасти мадад дароз менамояд. ҳангоми боздид аз ҷамоати деҳот раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода шахсони имконияташон маҳдуд Абдулло Ҳабибуллоев ва Насиба Муродқулловаро аёдат намуда аҳволи онҳоро пурсон шуда таъкид намуд ки ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр онҳоро ҳамеша мавриди назар қарор дорад ва кӯмак мерасонад. ба ин ду нафар кӯмаки пулӣ ва молии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр расонида шуд. зимни сафари корӣ раиси шаҳр ба ҷамоати деҳоти Моғиён ба 80 оилаи шахсони имконияташон маҳдуд, волидоне ки фарзандонашон ҳангоми хидмати ҳарбӣ фавтиданд ва оилаҳои эҳтиёҷманд бастаи маводи хӯрока ки аз орд, равған, макарон, биринҷ ва ғайра иборат аст дастрас карда шуд. ҳангоми сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Моғиён раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ҳавлии Саидқул Саидов низ дида намуд. ӯ ва аҳли оилааш даъвати пешвои муаззами миллатро пазируфта аз меваю сабзавоти ҳоташон, ғалла, мева, консерваҳои гуногун омода намуда барои зимистон захира карданд. ӯ барои парвариши чорвои шахсиаш низ шароити мусоид муҳайё намуда захираи фаровони хошок ва емворӣ тайёр намудааст. тавре ба раиси шаҳр иттилоъ доданд чунин оилаҳо дар деҳаҳои ҳудуди ҷамоати деҳот кам нестанд. бо истифодаи босамар аз замини назди заминҳои саҳмӣ ва президентӣ, роҳандозии чорводорӣ онҳо эҳтиёҷи оилаашонро бо маҳсулоти ғизоӣ таъмин менамоянд. раиси шаҳр ба соҳибхонаҳо арзи сипос намуда таҷрибаи онҳоро барои дигар оилаҳо арзандаи пайравӣ донист. ҳини сафари корӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар идораи ҷамоати деҳоти Моғиён як гурӯҳ сокинонро қабул намуда дархост, пешниҳод ва арзи онҳоро шунид. раиси шаҳр ҷиҳати ҳалли масъалаҳои гузоштаи онҳо аз ҷумла таъминоти мунтазам бо барқ, оби нӯшокӣ, ҷудо намудани заминҳои наздиҳавлигӣ ва ғайраҳо ба масъулин дастур дода таъкид намуд ки ин арзу шикоятҳо ҳатман бояд баррасӣ шуда аз натиҷааш онҳо огоҳ карда мешаванд. хадамоти матбуоти раиси шаҳр иттилоъ медиҳад ки дар маҷлиси назоратии назди раиси шаҳр низ натиҷаҳои боздиди раиси шаҳр аз ҷамоати деҳоти Моғиён баррасӣ шуда ба масъулин дастур дода шуд ки ҷиҳати ҳалли масъалаҳо амалӣ намудани дархосту пешниҳоди аҳолӣ чораҳои амалӣ андешанд. дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ шиносоии худро бо фаъолияти ҷамоатҳои деҳот идома бахшид. дар ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ раиси шаҳри Панҷакент зимни боздиди кории нахуст бо фаъолияти кории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Парандис шинос гардид.
раиси шаҳр намунаҳои маҳсулоти корхона ки дар бозори дохилӣ ва хориҷӣ муштариёни зиёде дорад муаррифӣ шуд ва ҳамзамон раиси шаҳр ба роҳбарияти корхона дастур дод ки бо назардошти эълон шудани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат бояд барои истеҳсоли дигар намуди машрубот ворид намудани таҷҳизоти замонавӣ, зиёд намудани ҷойҳои корӣ, тадбирҳои мушаххас роҳандозӣ гардад. дар ҷараёни сафари корӣ раиси шаҳр бо фаъолияти корхонаи воҳиди давлатии коммуналии оби сара шинос гардида барои ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта беҳтар намудани хизматрасониҳои коммуналӣ махсусан таъмини оби нӯшокӣ ба аҳолӣ масъулинро вазифадор намуд. роҳбарияти корхона супориш гирифтанд ки бояд дар муддати кӯтоҳ бинои корхонаро аз таъмири хушсифат бароварда атрофи онро ободу хуррам гардонанд. дар ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ раиси шаҳри панҷакент холиқзода абдухолиқ ба иқдоми соҳибкор Эсоев Қаюм ҷиҳати бунёди сардхона, коргоҳи хурди истеҳсоли масолиҳи сохтмонӣ, анбори нигоҳдории маҳсулот, фермаи чорводорӣ ва дигар тадбирҳои ободонӣ баҳои баланд дод ва изҳор намуд ки соҳибкорон пайваста таҳти ғамхорӣ ва дастгириҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент қарор доранд. мавриди зикр аст ки дар ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ ба ифтихори 35-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди даҳҳо иншоот бо муваффақият идома дорад. раиси шаҳри Панҷакент бо рафти бунёди маркази савдои Умар ки аз тарафи соҳибкор Хоҷамурод Ғафуров сохта шудааст шинос гардид. ба раиси шаҳр иттилоъ дода шуд ки ин иншоот рӯзҳои наздик ба истифода супорида шуда барои сокинони деҳа ҷойҳои нави корӣ таъсис меёбад ва сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ беҳтар мегардад. соҳибкор Иноқбек Бобоев соли дуюм аст ки дар деҳаи Ғӯсар бо бунёди гармхона ба парвариши лимӯ машғул мебошад. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода иқдоми соҳибкорро барои таъмини бозори истеъмолӣ бо лимӯ ки талабот ба он зиёд мебошад хеле хуб пазироӣ кард ва дастур дод ки масоҳати гармхонаро зиёд намуда дигар намуди меваҳои ситрусиро парвариш намоянд. дар идомаи сафари кории хеш ба ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ба рафти сохтмони бинои иловагии беморхонаи минтақавии ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуд. масъулин иттилоъ доданд ки бинои мазкур аз таҳхона ва 3 ошёна иборат буда пас аз мавриди истифода қарор гирифтан дар самти баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба мардум нақши калон хоҳад гузошт. ҳамзамон раиси шаҳр бо фаъолияти маркази саломатии ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ шинос шуда аз роҳбарон ва табибон дархост кард ки бо ҳар роҳу восита ҷиҳати ташхису табобати беморон бо масъулияти ҷиддӣ муносибат намоянд. ҳамчунин раиси шаҳр аз хонаи фарҳанги ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ дидан намуда барои таъмиру ободонии ин иншооти фарҳангӣ китобхона масъулинро вазифадор кард. дар ҷараёни боздиди раиси шаҳри Панҷакент аз ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ дар деҳаи баҳор синфхонаҳои иловагӣ ба истифода супорида шуданд. пас аз ифтитоҳи синфхонаҳои иловагӣ раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо ҷараёни таълим шинос гардида бо омӯзгорону хонандагон суҳбати ошкоро анҷом дод. зимни ҷамъомад ба ин муносибат раиси шаҳр бори дигар дар бораи ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрӯи миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи маориф баландбардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия андешаи худро баён кард ва аз омӯзгорону хонандагон даъват намуд ки бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ифтихор аз Тоҷикистони соҳибистиқлол илму дониши замони муосирро аз худ намоянд. дар ҷараёни бозид аз ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ раиси шаҳр бо иншоотҳои гуногун шинос шуда чанде аз сокинони ҷамоатро аёдат намуд.
این آبی که روان است و شما میبینید آبی نوشاکی است و طول چندین روز هاست که روان است و چه طوری از نوار برمیآید باعث خراب گردیدن راه ماشین گذر گردیده ایستاده است. خود مشاهده نمایید که آب تا مسافه 200 متر در راه ماشین گذر یعنی راه اسفالت پوش روان است. بجز از این در این هوای سرد راه آدم گذر نیز یخ بسته و بروی پیاده گردان مشکلی به بار آورده است. پرسان میشوید اینجا کجا است؟ این کوچه لایق شیرالی روبروی 70 شهری پنجکند است. این در حالی است که با پیشنهاد اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای اعلام نمودن صلح 2018-2028 را همچون 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سنه 21 دکبر سال 2016 مجمع عمومی سازمان ملل متحد قطعنامه داخلدار را قبول کرده صلح 2018-2028 را همچون 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار اعلان نمود. قابل ذکر است که تشبث مذکور باری اول از جانب سروری دولت ماه اپریل سال 2015 ضمن فروم جهانی آب در شهر تگوی جمهوری کره ارائه گردیده بود. هدف از اعلان صلح آب تازه یا 10 ساله بین المللی آب برای رشد استوار این ذخیره و تامین اهالی تاجیکستان و جهان با آب تازه می باشد. ولی خود این نوارها رو ببینید و بهاگذاری نمایید که شخصان مسئول تا به کجا به وظیفه خود عمل نموده ایستادند. این هم در حالی است که روزهای اخیر شکایت ساکنان در سامانه‌های اجتماعی از نارسایی نیروی برق و آب نوشاکی زیاد به مشاهده می رسد. این آبی روانی که باعث خرابی راه و مشکل برای راهروی پیاده‌گردان است شاید چند عائله را با آب نوشاکی تامین می سازد که اون هم نه چندان دورتر از کارخانه دولتی فرعی آب تامین کنی و کانالیزاسی شهر پنجکند جایگیر است. امید به آن داریم که این موضوع از نظر مسئولین دور نمیماند و در نزدیکترین فرصت این کمبودی حل خود را می‌یابد.